Майлиш. Мара мезанак. Ман қади бачаҳо берун рафтесам, ман дам ба дам занг назан. Чува рафте, гиҷу рафте накубад. Майлиш? Мебинем чӣ мерад. Не, бачаҳо мара ждат накунем, омада наметавонам. Як кор буромад охи. Э, наметавонам омада, хай майле. Ман бар беномад. Чонуш. Бестен. Ором. Сен бонуши гап мезанӣ. Чо кадайтона? Чӣ ба як як бора худтонаи ҷамъият дур каден? Охи, ҳолам хуб нест. Чӣ? Ҳолтон хуб нест? Дидестам, ки дар пеши дигаро чӣ хел чеҳратон хандона. Рост. Рост ки дар пеши дигаро механдам. Рост ки дар пеши ҷамъият худма хирсанд нишон метавам. Лекин бовар кун, ҳамаи дурӯғ. Ҳамқадр ки дар пеши мардум намехоҳам ғамгин бошам. Барои ҳамин дар пеши мардум нақш мебозам, то ин ки ғамгин будан ман набинам. Бовар мекунӣ, зиндагим тавре бемаънӣ шидагие, ки фаҳмода наметавонам. Чӣ ба? Барое ки дигар тира надорам.